Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, хубем. Инҷа ҳам қаҳваси мантӯи ба кадом карда ки хестумон мазамам нестай, неким форидестай манту. Ана ҳамихали мантӯи ба кадом мекунам ҳозир иншааллоҳ. Зволама гирифтам. Зволоҳо ҳозир насиб кунам. Нон пухтасем духовкада. Охир он шай духовка мегирем, баъд насиб кунам иншааллоҳ ки мантӯи ба кадом мехӯрем. Мепечонам, мепаза ба мехӯрем. Ана ин нономон. Ноно оли тамом накарда, уже вақти пухтан тамом мешавад. Намхадистони азиз, ин нонои мо. Нони духовкагӣ хай ҷӯшишда бихӯри ба мазза хунук шава. Ҳамихали ки як каҳ хӯрдисти. Бохай камтар ширу рӯғанаш медозӣ ки камтар мазза пайдо кунад. Хай мехарем нони дедониё, бо ба ҳар ҳол ноне ки дар дегдон худат мепазӣ мехӯри, ӯ дигаре. То ахири навор бо мо бимонед, иншааллоҳ ки навор ба шумо маъқул мешавад. Ина мантӯмона мантӯшник дамондем. Рости гап печонданша нишон надодам. Дутта мантӯшники миёна-миёнаш. Хай иншааллоҳ ки мантӯ мехӯрем. Хеле дӯстони азиз, мантӯи мо. Дӯстони азиз, мантӯи мо тайёр шуд. Чанд қашида буд мантӯи ба кадо накардаги будем. Анҷа як ҳамсоямо намедонам ака гӯштош чӣ хеле будан ки гӯштоша арзон додак, як 10 кило гӯшти гӯсфанд гирифтагӣ будем. хоҳарам чанд бор ба гӯшти гӯсфанд мантӯ кардаку хай ба маззаак хушхӯрак гӯшти гӯсфанд нағз мебинем. Бо кадом мефурад. Каду, алаф. Чанд сол шид ба алаф самбусаву мантӯ нахӯрдем. Алафи Тоҷикистон.
дӯстони азиз, ира ай фиберли гирифтагиём чӣ барои асаб ози насиб кина мехӯрам ай дору якум борай. Баъд агар ки результат дод, фоида кард, чӣ шумодам тавсия метиём шумоам бихӯре. Ман ира ҳоӣ кардам, чеш плёнкача дошт. Инам хеле дору барои асабе. Ами ҳар як мисол касал, ҳар як мисол чӣ ай ҳами асаб мешава. Агар результат дод, шумодам тавсия метиём. Саҳар бега. бисмиллоҳи раҳмони раҳим.